салому алейкум бародаро, хушоматон ба канали ман. марҳамат, яхте лайк заним, подписасе фаромӯш накунем бародаро. ҳамин яхте лайки шумо пешравӣ манакав. ҳамин тамошоко соҳистам барои тамошоко раскунӣ як ҷаҳон ташаккур. Миннатдор, ҳамоқа дастгирӣ киростам миннатдор. шумо ми якта подписасам барабад халосета лайки бародаро. бо як рӯз не як рӯз худо иншоалло шумо ба ягон мисол боғ ми хона ми ягон чиз дакомиша бо мо хизматанда. яхте лайки фаромӯш накунтон. раҳматои худо мана то охириш тамошо кунтон бародаро. я такоманда 1 гектару 20 сотиқ боғшонай. боғ бародаро дар Чилгазӣ. ин ганҷак гуфтам боли Чилгазӣ мегӯяд, ганҷак мегӯяд бародаро. одамое ки намедонанд. ана чи 7 қатор бародаро. 1 гектару 20 сотиқ суртош, масали суртош, шиша хурмоӣ, бобоӣ, абрикос, ҳама намуда шай, ҳама шароити шай. анакун обаш, масали обаш як ҳафта ба як бор обязательно рӯзи чоршанбе ҳама вақт оба шай. обаш бемалол, бениҳоят обаш зӯр. ин як. дуюмаш ин ки сараки об, якум ҷо, мисол ҳамин ҷое камто об биёд, ин якум замин сараки об дуюмаш. сеюмаш ин ки бародаро документаш собственӣ, ягон хел камбудиш нест. документаш собственӣ, шахсӣ мегӯяд, шахсӣ. насчёт соли дарахтош ҳамин ёни бели 12 сола, 10 сола, 12 сола дарахтҳо илбараки то 5 сола иди. ана обаш шароиташ нақс, обаш бемалол. агар мисол ворухо аз чоркӯи аз сур мекардӣ. ана бародаро дарахтош зегом, ин дарахтош би аз дига кор кунӣ беҳтар вайди зегом. охлота нағзака ябо зани дарахто гул мешад. аку дарахтоям зегом об монда гаштиги иқа охлоташ ба нигоҳ кардаги не ябо охлот партои мисол зеркара охлота партои дигар одамои медонам ки одамои чоркӯи воруху суру инхе одамои сфера ҳамаш одамои вайди мисол нигоҳ дарахтои нағз нигоҳ мекардаги овра нигоҳ кунанд бовар кунед ҷо боғ мешад. бо ман қавиташ ба мобайни мисол 10 ба 10 бошанд мобайнашо бо якти дига трактор занондагӣ бародаро. он трактор бо як қатор дига ниҳол шунонида мешавад. 1 гектару 20 сотиқ нархаш 130,000 сомон. документаш собственӣ оригинал. номери телефон экранада ҳай бародаро. телефон мекунам бо ягон хел саволотон, ягон хел мисол маслиҳатотон бошад албатта. насчёт реклама мекарда бошад ягон чизотон мефурохт ки реклама ҳамин номери 988 экрананги. барои ҳамин лайка мезанем, подписасия фаромӯш накунем. барои дастгирӣ ҳаррӯзаотон як ҷаҳон ташаккур. моям хизматанда ма то тонистамои хизмат кардастаи мардум ба миннатдор бародарҷонам. мана об какраз об даромсоз як ҳафта ба рӯзи ҳар ҳафта рӯзи чоршанбе обаш бемалол ягон хел баъд нест. ҳамин ҳафта рӯзи чоршанбе обязательно ҳамун соаташ ба обаш ҳай мебитон. бо ман қоиду равшан сари об ҳама ҷиҳата нағз. раҳматои худо. телефон кунтон албатта ҷавоби ҳамотон ба. барои дастгирӣ аз ҷон ташаккур.